ҳар як лаҳзаи кӯдакӣ бо орзу ва умед пур аст. айёме ки ҳар як инсон дар замири дилаш орзуҳои гуногун мепарварад. орзуи номбардорӣ, орзуи баланд бардоштани шарафи ватан дар майдонҳои ҷаҳонӣ. имрӯз мо қиссаи як нафар духтари пурирода ва тавоноро нақл мекунем. шахсе ки бо иродаи қавӣ роҳи варзишро интихоб кард ва бо заҳмату талош дар ин самт муваффақ гардид. машқот ҳама нахсос офарин. дар муҳити созгор, дар домони бобо бибиҳои нозанин, ғамхор, падару модари меҳрубон, воқеан ғамхор ба воя расида истодааст ва кӯдакиаш ҳам бисёр ҳам кӯдаки хушбахтона кӯдакӣ буд, ки воқеан дар хотири ман ҳаст, ки марьям аз синни хурдсолӣ фақат ба меҳнат, яъне ки ба як меҳнате ки саргарми ин ё он як ҳунаре буд, ки воқеан мехост ба як эҳсосот, ба як хоҳише, ки худи вай ҳамин хоҳиша бо камоли майл ба ҳамон ҳунар даст мезад. марьям аз хурдӣ бисёр кӯдаки серҳаракат, чақон буд. аз хурдиш баъд як рӯз бибиш гуфт, ки марьям ситораи ман аст, марьям ситорачаи ман. гуфта марьяма дӯстдорӣ мекард аз хурдӣ. ман марьяма ба балет мебарам. тасодуфан шуди кор. аввал марҳум модарам ба варзиши гимнастикаи бадеӣ бурдагӣ буданд. дар он ҷо ман машқ кардам. марьям абдураҳимова орзуи балерина шуданро дар дил мепарварид. ҳар як ҳаракати зебо ва нозуки рақс ӯро мафтун мекард. аммо бо гузашти вақт марьям дарёфт, ки нерӯ ва шавқу завқи дохилиаш бештар ба ҷаҳони варзиш нигаронида шудааст. аз ин рӯ зиндагӣ роҳи наверо барои ӯ интихоб намуд. бибии меҳрубонаш, ки ҳамеша дастгири ӯ буд, марьямро ташвиқ кард, то қувваи худро дар ин самт низ бисанҷад. як рӯз ҳамин хеш шуд, ки марьямро гирифтам аз тамринҳояш. омада истодем, ки наздикии зале ки ё машқ мекарданд, як изгоҳ поёнтар зали таеквондо. онҷо як даромадем, гуфтем як бачаҳоро хабар гирем устодмона. баъд марьямро даромадем. якум рӯзи машқкардагимон залда пури кӯдак буд. ҳамин ҳавасам кард. машқ кардам хати кӯдако. яке боварӣ надоштам, ки ин қадар шавқу рағбат нисбати ҳамин намуди варзиш пайдо мешавад дар дилаш. баъд гуфт хай биё як дуроя рӯзи машқҳомона сар кардем. хай як дуроя ман гуфтам хай монда шудаги баъди машқи гимнастика хай ам даромад як кӯдако хати машқ кард. баромадем, гуфтам чӣ хеле марьям ҷон машқ? гуфт камтарак инҷа вазнинтар будааст. маъқул шуд. баъди ӯ тренерам Аслиддин Султонов пеши падарам омаду гуфт, ки духтартон хеле завқ дорад ба ҳамин машқ. агар ки машқ кунад хуб мешавад. баъд дадам розӣ шуду ман ҳамҷо машқ кардам. якум мусобиқаам дар ҳамун дуруни Толорамон буд. дар он ҷо ман иштирок кардам ва сазовори ҷои
якуму дуюм шидам. марьям аввал ба гимнастика рафт, варзише ки ба ӯ зебоӣ, тавозун ва қувваи ирода омӯхт. маҳз ҳамин таҷриба буд ки заминаи муваффақиятҳои минбаъдаи ӯро гузошт. бо гузашти вақт бо маслиҳати падар ӯ ба машғулиятҳои теквандо ИТФ оғоз намуд. гарчанде ки дар аввал хоҳиши ба ин намуди варзиш рафтан надошт, аммо оҳиста оҳиста ба он дил баст. машқҳо ва заҳматҳои пайваста ба марьям имкони ошноӣ пайдо намуданд бо ҷаҳони нави қувват ва ирода бахшид. дар тӯли чанд сол марьям ҳамзамон ҳам ба гимнастика ва ҳам ба теквандо машғул мешуд, то маҳорати ҷисмонӣ ва рӯҳии худро такмил диҳад. дар як ҳафта 3 бор теквандо буд, 3 бор гимнастика буд. як рӯз теквандо мерафтаму як рӯз гимнастика мерафтем очамқати. рӯзое ки гимнастика мерафтам, дар ёдам ҳаст ба хурсандӣ мерафтам, хеле парида мехостам гимнастика рафтану рӯзое ки теквандо мерафтам камтар машқҳошон душвор шидан гирифтану намехостам. гирья мекардам ки намерам. баъд очам модарам мегирифту мебурд ба зал. дар теквандо ҳам марьям хеле камтар вай буд. азбаски ки бисёр машқ мерафт, ҳар рӯз ҳар намуди машқ мерафт, камтар мушкил шуд ба марьям. баъд оҳиста оҳиста марьям балетро партофту ба гимнастикаву ба теквандо машғул шид. ҳам мерафтем ҳар рӯз дар як ҳафта 3 бор ҳам теквандо дошт, 3 рӯзи дигар гимнастика дошт. баъд оҳиста оҳиста ба мусобиқаҳо рафтем. ҳам аз теквандо, ҳам аз гимнастика, дар ҳар ду варзиш фаъол буд. дар вақташ ки худмон тайквандо машқ мекардем, медонистам ки чӣ қадар мушкилиҳо ҳастанд, чӣ қадар шабзиндадориҳо ҳастанд, чӣ қадар меҳнатҳо ҳастанд ки ҳар кас тоқат карда наметавонад. хеле ки мураббӣ аввалаш гуфта буд, гуфт ки ё тоқат мекунад ё ки умуман дигар бас мекунад. баъд хай дидем ки шавқу рағбаташ нисбати ҳамин риштаи варзиш беҳтар шуду зиёдтар шуд. теквандо ИТФ ба марьям на танҳо қувваи ҷисмонӣ, балки устуворӣ, ирода ва эҳтиромро омӯзонд. дар мусобиқаҳои кикбоксинг, дар мусобиқаҳои теквандо, дар ду намуд пешниҳод мекардем. марьям ҳеҷ вақт чизе ки гӯе ки адказ надошт ки ман наметавонам или чиз буд ки камбудиҳое ки вақте ки до бозиҳои финалӣ чиз мекард, ӯ вақте ки зӯриш меомад, ман хиёл ки наметавонам, ман вай ба хело чиз медодам ки то бозиҳои финалӣ ту омадӣ, ту бояд ҳаракат кунӣ ки ӯ хайки вақте ки намонда ки ту дар беларусия ки мусобиқае ки ҷоми ҷаҳон ба баромад кардагӣ, ӯ ҷам ҷои аввал оварда. якум мусобиқае ки ман аз кишвар берун баромадам, ин Минск 2019 буд. дар он ҷо ман иштирок кардам ва сазовори ҷои якум гаштам. ин якум мусобиқаам буд ки ман аз кишвар баромада будам. дар он ҷо ман якум гирифтаму ҳамин дар хотирам ҳаст. ҳамин охирон финал буд. дар он ҷо ман 3-2 бой додаста будам. хеле буд ки ҳамин мураббием хесту мухе дод зад ба сума ки марьям ту метонӣ, хез ҷамъ шав, кор кун. 30 сония монда буд дар он ҷо. ман ҳамин то хурда задам, чӣ хеле задам ки ҳамҷадам сазовори ҷои тилло гаштам.
мариам дар баробари варзишгари муваффақ будан ҳамчунин хонандаи фаъоли муассисаи таҳсилоти миёна низ мебошад. ӯ айни замон дар синфи 11 таҳсил мекунад ва тавонистааст ки миёни таҳсил ва варзиш тавозунро нигоҳ дораду аз уҳдаи ду салоҳият ба хубӣ баромада истодааст. бар ин сину сол нигоҳ накарда ӯ ба қуллаҳои баланди зиндагӣ расидааст, сазовори чемпиони ҷаҳон шудааст ва дар муассиса бо ҳамсифонаш робитаи хело хуб дорад, бо ҳама хоксор аст. кӯшиш мекунад ки дар сатҳи хуб ва аъло дониши худро бардорад. фанни омӯзгорашро, фанни биологияро, фанни забони давлатиро хуб медонад. ба забони хориҷӣ ҳам хеле шавқи бисёре дорад. аз таърихи хело ҳам саволу пурсиш мекунад дар муддати дарс. кӯшиш мекунад ки аз ҳама дарсҳо фаъол бошад, аз дарсҳо қафо намемонад. баъд аз сазовори чемпиони ҷаҳон шудан Мариамро дар мактаб мо табрик намудем, хело ҳам шод гардидем ва портрету медалҳои Мариам дар мактаби мо намоён аст. имрӯз мариам абдураҳимова ҳамчун варзишгари ҷавону болаёқат дар саҳнаи варзиши тоҷик эътироф шудааст ва то ҳол мисли ҳамон кӯдаки орзуманд ҳамеша ба самти комёбӣ қадам мегузорад. ба чӣ хотире ки саҳар дар як рӯз 2 маротиба машқ кардан осон нест. мерава аз уҷа бармегарда бо баъди машқ мактаб мерава, баъди мактаб меоя, бо машқ мерава. не ки ба ҳар мушкилӣ нигоҳ накарда ҳамин қаша аҳамият додам ки ҳамин вақт меёва. ҳамин як лаҳза ҳеҷ вақт аз ёдам намебарояд ки дар як рӯз 2 мусобиқа дорад Мариам. ҳам аз гимнастика, ҳам аз теквандо. баъд мо аз саҳар то нисфи рӯзӣ аз гимнастика рафтем мусобиқа. дар уҷо сазовори ҷои аввал гардид. омадем бо ба ҳамун ороиши рӯ, ба ҳамун мӯйҳои мактабӣ, бо омадем ба мусобиқаи теквандо. омадем дар ин ҷо Мариам сазовори ҷои дуюм гашт. ба падараш гуфтем ки ҳамин кӯдакда мушкилӣ ба фикр меорем, биём як намуди варзиш равад. Мариам мегӯяд не, ман ҳар душ мерам, ман ҳар душ маъқулай, ман ба ҳар душ мерам. ба ҳамин оста оста одат кардем, дар хона ҳама хонагиҳо ҳам одат кардем, мебурдем ҳар рӯз. рӯзи соати холигӣ надошт Мариам. шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон. мусобиқаи муҳимтарине ки мариам дар он ширкат варзида бо талошу заҳматҳои зиёд соҳиби унвон гардида буд, ин мусобиқаи ҷаҳон дар шаҳри Остона мебошад. дар ин мусобиқа зиёда аз 900 варзишгар аз 45 давлати дунё ширкат варзиданд. ҳайати Тоҷикистонро 17 нафар варзишгар ташкил доданд, ки мариам низ шомили он буд. аз ҳама мусобиқаи муҳимтари ман дар намуди теквондо ITF буд. ин мусобиқаи ҷаҳон буд ки дар он ҷо ман иштирок кардам ва вақте спарринг баромад доштам, ҳамин почаи чапам тов мехӯрад ки меғалтам дар замин, дигар кор карда наметонам. 4 сония мондагӣ, 5 сония мондагӣ бурдестам. агар ки нахезам, ғолибиятро ба рақиб медиҳанд. дар хотирам ҳаст, ҳамхе дар замин шитагиам мегӯм ман наметонам. мураббиам Аслиддин Султанов мегӯяд хе Мариам, иқай ки мо машқ кардем, 4 сония ҳеҷ нест, хезу як почага кор кун, ту метонӣ гуфта. дар ҳамон вақт фақат ғолибиятро эҳсос мекардам ва дар диплома нигоҳ накарда хестаму кор кардам.
дар чемпионати ҷаҳон ҳамон ҷо ҳам хешид ки дар вақте ки ай намуди спарринг баромад дошт бозии финалӣ буд 160 градус тог хурд ки зад ки пош тог хурд мо хиёл кардем ки тамом пош шикаст ҳамин хез шиш гира кард ки психология омода кард вақте ки ба Мариам гуфтам ту метавонӣ 20 сония монда буд дар 20 сония метавонист ки ҷои аввалаша чия дар 20 сония хез ондумша кор кард ҷои аввалра ишғол намуда хело гира кард ин осон набуд чемпионати ҷаҳон шид дар уҷа ҳам чемпиони ҷаҳон шид ҳам чемпиони мутлақ шид дута сета медали тилло гирифт дар муҳорибаҳо ва дар тамринҳои тили чемпиони мутлақ шид омад бовар кунед дигар мо дар киртамон ҷо намёфтем баъдан барои рушду иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ӯ аз намуди теквандо ITF ба теквандо VTF гузашт гарчанде ки дар аввал мушкил буд вале бо умеди он ки ин қадам имкони иштирок дар олимпиада ва рушди касбиро барои ӯ боз ҳам бештар менамояд машқҳоро ҷиддӣ пайгирӣ менамояд соли 2023 август мо чемпионати ҷаҳон доштем ки дар он ҷо ман иштирок кардам ва сазовари 2 медали тилло гаштам чемпиони мутлақи ҷаҳон шидам аз теквандо ITF ва баъд аз он ман фаҳмидам ки теквандои ITF олимпӣ набудааст ва ам хеш шуд ки падарам қатъи маслиҳат кардем ки ман бояд VTF машқ кунам мушкили зиёдам нест лекин як мушкиле аст ки аз як намуд ба як намуди дигар гузаштан хелоам мушкил аст барои ки вай ин намудро хелоам аз ҷавонӣ машқ мекард ин намуд дар гуфти одамо вай дар таркиби хунаш аст ва ин намудро аз таркиби хун гирифтан хелоам заҳмати зиёд дар кор аст ва аз худи варзишгарам ин чиз вобаста аст ки варзишгар чӣ хел қабул мекунад ва чӣ хел ба мураббӣ муносибату кор мекунад дар дохили толор Мариам хелоам варзишгари касбӣ мебошад ва хелоам зеҳни хубам дорад ки ба мо хело мушкили зиёд нарасид ки ба Мариамо як намуд ба як намуди дигар мо тонистем чиз кардан овардану ва варзишгари муваффақ тайёр кардан мариам абдураҳимова бо қадамҳои устувор дар роҳи варзиш пеш меравад ва мо бовар дорем ки номи ӯ боз ҳам дар саҳнаҳои баландтар ба монанди олимпиада низ садо хоҳад дод